саволи аҷоиб аст. Барои чӣ пеш ягон домбулон намеравад, не ки ай ҳар сагу пишак саволҳои динӣ мепурсад? ба арзи эҳтиром ба ҳамон нафарои домулоҳое ки як замон минбар доштанд ва мо дар тамоми хатсайрҳо, дар бозорҳо, дар хонаҳо амри маъруфашона гӯш мекардем. чаро ҳоло дига дар минбар нестем? яъне вақте ки мақомот ниҳод, кадом генерал, кадом полковник супориш дод ки шумо дига амри маъруф накунед, амри парвардигор куҷо мешавад? ман барои ҳамун эҳтиром қоил нестам пеши ҳамун домулоҳо, пеши ҳамун эшоно, ҳоҷиҳое ки як замоне минбар доштанд ва ҳазорҳо нафар аз пушташон намоз мехонд, миллионҳо нафар онҳоро гӯш мекард. ва ҳоли куҷоед? ҳоли чаро амри маъруф намекунед? ҳоли чаро дар минбари парвардигор нестед? яъне ки ҷавоби ин савол ҳам ки далери эмомалӣ аз он муллоҳо гила дорад. гила дорам ва намехоҳам. ва агар бирам ҳар вақт аввалтар аз ҳамин суоло мекунам. яъне аз қонуни заминӣ метарсӣ ё аз қонуни парвардигор ки барои ту мегӯяд ки амри маъруф кун? бирасон паёми мара ба сухани мара ба мардуме ки шояд хонда наметавонад, чени худат илм надорад. мо уқад илми динӣ надорем. вале ба ҳамин хотир ман яъне шартан намерам пеши домуло. бисёр гуфтанд ки пеши ин ҳоҷи рав, пеши ин домуло рав. шояд як замоне равам, шояд, вале агар рафтам аввалин суоли ман ҳамин мешавад.